дар шаҳри душанбе барои муайян намудани беҳтарин композитсия дизайни ҷолиби гулизор ва сифати корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои вобасташудаи гулкори озмуни шаҳри гулҳо сайри гули лола дар ноҳияи исмоили сомонӣ гузаронида шуд ин бор макони баргузории фестивал боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи садриддин айнӣ интихобшуда бо олитарин композисия дизайни ҷолиби гулизор ва намоиши гулҳои рангоранг оро ёфта буд ҳамзамон саҳнаҳои хурди диданӣ ки и наврасону ҳаваскорон иҷро гардид боиси таваҷҷуҳ ва инъикоскунандаи шукуҳу шаҳомат ва таровату зебоии баҳору гули лола гардиданд дар ин фасли зебои баҳор рассомон низ дар ин боғ наққошӣ менамуданд фестивали сайри гули лола ҳамасола маҳз дар моҳи апрел оғоз мегардад чунки баъди ҷашни иди наврӯзи оламафрӯз ин дуюмин ид аст ки танҳо як моҳ давом мекунад ва онро дар тамоми гӯшаи тоҷикистон ҷашн мегиранд фестивали сайри гули лола садҳо нафар аз бастагони табиату зебоӣ ва дӯстдорони гулро ба ҳам оварда занону бонувон кӯдакону наврасон ва дар маҷмӯ тамоми касбу кори гуногунро ба макони гулҳо сарҷам кард дар тоҷикистон ин фестивал ҳамчун ҷузъи фарҳанги бузурги наврӯзӣ шинохта шуда сол аз сол таҷлил аз он бо шукӯҳтару волотар мегардад